баҳри болидароҳӣ ва фароғати шумо мо кушода шудем. қаҳвахона ва тест тайёр. инчунин бо таомҳои миллӣ ва дигар фармоишҳо бо завқи дили мизоҷон ки ба фаъолияти шабона рӯза яъне 24 соат дар хизмати шумо қарор дорад. шумо низ метавонед бо тарзи хизматрасонии ҷадид ба мо муроҷиат намоед. инчунин метавонед рӯзҳои беҳтарини худро дар ин толори зебову замонавӣ бо хотираҳои нек сипарӣ намоед. суроға ноҳияи Ёвон, кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ, бинои 128, рӯбарои беморхонаи марказӣ. фаъолияти мо барои болидароҳии шумо.